Имрӯз мавзӯи даҳуми фанни ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ нафақаи касбӣ пешниҳоди шумо мегардад. Бояд зикр намуд, ки мавзӯи мазкур аз се савол иборат мебошад. Аввалан, мафҳум ва намудҳои нафақаи касбӣ, баъдан ҳуқуқ ва ӯҳдадории субъектҳои нафақавии касбӣ ва сеюм, андозаи нафақаи касбӣ ва тартиби ҳисоби он. Барои омӯзиши мавзӯи мазкур пешниҳоди шумо номгӯи 8 адабиёт пешкаш мегардад ва метавонед бо назардошти омӯзиши онҳо иловатан аз ин мавзӯъ бархурдор гардед. Мегузарем ба баррасии саволи якуми мавзӯи имрӯза, яъне мафҳум ва намудҳои нафақаи касбӣ. Нафақаи касбӣ дар фарқият аз дигар намудҳои нафақа, аз ҷумла нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ, на ба ҳамаи кормандон, балки танҳо барои категорияҳои алоҳидаи онҳо вобаста ба хусусиятҳои фаъолияти онҳо, ки боиси пиршавии бармаҳал, аз ҷумла бо назардошти касби муайян муқаррар карда мешавад. Аз сабаби ба мақсад мувофиқ намудани давом додани чунин кор бо сабаби тағйироти синну сол, мондашавии психологию эмотсионалӣ ба корманд ҳуқуқ дода мешавад, ки барвақттар аз муҳлати муқарраргардида ба нафақа барояд. Ва имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор санадҳои меъёри ҳуқуқӣ ҳастанд, ки ҳолати ҳуқуқии таъин, истифода ва муқарраргардидани нафақаи касбиро муайян мекунанд. Аз ҷумла дар асоси Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ аз 12 январи соли 2010 таъмини нафақаи касбӣ шакли таъмини нафақае мебошад, ки ба кормандони кироя аз ҳисоби маблағи корфармо вобаста ба шароити махсуси меҳнат барои тадриҷан гум кардани қобилияти корӣ то расидан ба синну соли нафақавӣ пардохт мешавад. Бо мақсади таъминоти нафақавии касбӣ шахсоне, ки рӯзи пурраи корӣ ба корҳои зеризаминӣ, корҳои дорои шароити махсусан зарарнок ва махсусан вазнин, зарарноку вазнин, инчунин ба корҳои дорои шароити махсуси меҳнат машғул мебошанд, корфармо ӯҳдадор аст, ки дар давраи иҷрои чунин корҳо пардохти саҳмҳоро барои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ то таъини нафақаи касбӣ таъмин намояд. Имрӯз дар баробари қонуни мазкур шартҳо ва тартиби суғуртаи ҳатмии нафақаи касбиро Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ аз 26 декабри соли 2011 таҳти рақами 790 муайян менамояд. Ва мувофиқи қонуни мазкур нафақаи касбӣ маблағи ҳармоҳае, ки аз ҳисоби андӯхтҳои нафақавии касбӣ дар шакли нафақаи касбӣ пеш аз муҳлат ё нафақаи касбии иловагӣ пардохт карда мешавад. Аз таҳлили қонунгузории кишвар бармеояд, ки нафақаи касбӣ ба ду гурӯҳ ҷудо карда мешавад, ё ин ки онҳоро мо имрӯз мегӯем зернамудҳои нафақаи касбӣ. Аввалан, нафақаи касбӣ пеш аз муҳлат, яъне нафақаи касбие, ки ба шахси суғурташуда дар давраи пеш аз расидан ба синни муқарраргардаи нафақавӣ пардохт карда мешавад. Чуноне ки мо аз мавзӯъҳои пешина огоҳ ҳастем, нафақаи умумӣ ё нафақаи суғуртавӣ ё ин ки нафақаи давлатӣ барои мардҳо баъд аз расидан ба синни 63 ва барои занҳо баъд аз расидан ба синни 58 пардохт карда мешавад. Дуюм зернамуди нафақаи касбӣ нафақаи касбии иловагӣ аст, яъне нафақаи касбие, ки ба шахси суғурташуда баъди расидан ба синни муқаррарнамудаи нафақавӣ пардохт мешавад. Агар имрӯз ба санади зерқонунӣ назар афканем, Масалан, дар қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 декабри соли 2010 таҳти рақами 634 дар бораи қоидаҳои тартиби таъминоти нафақаи касбӣ ва таъини нафақаи касбӣ бевосита номгӯ ё ки категорияи шахсоне муқаррар карда шудаанд, ки онҳо пеш аз муҳлат барои гирифтани ин намуди нафақа ҳуқуқ доранд ва худи ин қарори ҳукумат, яъне қоидаҳои тартиби таъминоти нафақаи касбӣ ва таъини нафақаи касбӣ, муқаррароти мушаххасро пешбинӣ менамояд ва ба шахсони зерин тааллуқ дорад. Аввалан, кормандоне ки рӯзи пурраи корӣ дар корҳои зеризаминӣ, корҳои дорои шароити басо зарарноку басо вазнин фаъолият менамоянд. Дар ин ҳолат мардҳо ҳангоми расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 20 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 10 сол ва занҳо ҳангоми расидан ба синни 48 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 15 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 7 солу 6 моҳ. Дуюм категорияи шахсон шахсоне ки рӯзи пурраи корӣ дар корҳои дорои шароити зарарнок ва вазнини меҳнат кор карданд. Дар ин шахсон мардҳо ҳангоми расидан ба синни 58 дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 25 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 12 солу 6 моҳ, занҳо ҳангоми расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи кории суғуртавӣ на камтар аз 20 сол. Сеюм категория занҳое ки ба сифати тракторчӣ, тракторчи машинист дар соҳаи кишоварзӣ, мошинисти мошинҳои бинокорӣ, роҳсозию боркунӣ ва борфарорӣ кор карданд, пас аз расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 20 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 15 сол. Чорум категория занҳое ки дар корҳои истеҳсолоти насоҷӣ ба сатҳи баланди шиддатнокӣ ва вазнин кор мекунанд, пас аз расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи касбӣ на камтар аз 20 сол. Дигар мардҳое ки ба сифати тракторчӣ, машинисти истеҳсолоти кишоварзӣ кор мекунанд ва ба истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ машғул мебошанд, пас аз расидан ба синни 58 ва дар сурати доштани собиқаи касбӣ на камтар аз 25 сол. Категорияи дигар занҳое ки ба сифати говҷӯшҳо кор мекунанд, пас аз расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи касбӣ на камтар аз 20 сол, бо шарте ки меъёрҳои муқарраршудаи хизматрасонӣ иҷро гардида бошанд. Категорияи дигар кормандони бригадаҳои локомотивҳо ва категорияҳои алоҳидаи кормандоне ки ба ташкили корҳои мусофирбарӣ ва боркашонӣ мустақиман машғул буда, амнияти ҳаракатро дар нақлиёти роҳи оҳан таъмин мекунанд. Мардҳо пас аз расидан ба синни 58 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 25 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 12 солу 6 моҳ. Занҳо бошанд пас аз расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 20 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 10 сол. Категорияи дигар бошанд ронандагони автомобилҳои боркашон ки дар ҷараёни технологияи шахтаҳо, конҳои мадан ва конҳои кушода кор карда, ангишт, сланец, мадан ва сангу маданҳо мекашонанд. Мардҳо пас аз расидан ба синни 58 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 25 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 12 солу 6 моҳ. Занҳо бошанд пас аз расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 20 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 10 сол. Категорияи дигар кормандони экспедитсияҳо, гурӯҳҳо, дастаҳо, бригадаву участкаҳое ки бевосита дар корҳои иктишофи геологӣ, пайҷӯӣ, типографию геодезӣ, геофизикӣ, гидрологӣ, ҷангалдорӣ ва корҳои таҳқиқотӣ машғул мебошанд. Мардҳо пас аз расидан ба синни 58 дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 25 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 12 солу 6 моҳ. Занҳо пас аз расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 20 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 10 сол. Категорияи дигари кормандон инҳо ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркашонии шаҳрӣ ба ҳисоб мераванд. Мардҳо пас аз расидан ба синни 58 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 25 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 20 сол. Занҳо бошанд пас аз расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 20 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 15 сол. Категорияи дигари кормандон он кормандоне мебошанд, ки бевосита ба корҳои идоракунии парвози ҳавопаймоҳои ғайринизомӣ машғул мебошанд. Мардҳо пас аз расидан ба синни 58 дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 25 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 12 солу 6 моҳ. Занҳо бошанд пас аз расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 20 сол, ки аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 10 сол бошад. Ва гурӯҳи дигари кормандон шахсоне ки дар ҳайати инженерию техникӣ дар корҳо оид ба хизматрасонии бевоситаи ҳавопаймои ғайринизомӣ машғул мебошанд. Мардҳо пас аз расидан ба синни 58 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 25 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 20 сол. Занҳо пас аз расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 20 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 15 сол. Ва категорияи дигари кормандон ходимони ҳавопаймоҳо мебошанд. Мардҳо пас аз расидан ба синни 58 дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 25 сол, аз он собиқаи касбӣ на камтар аз 15 сол. Занҳо пас аз расидан ба синни 48 дар сурати доштани собиқаи суғуртавӣ на камтар аз 20 сол, аз он собиқаи корӣ на кам аз 10 сол. Категорияи дигари кормандон занҳое ки дар давоми мавсими пурра дар парвариши пахтазор ва ҷамъоварии пахта, парвариш, ҷамъоварӣ ва коркарди тамоку машғул мебошанд. Пас аз расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи касбӣ на камтар аз 20 сол. Мардҳое ки дар давоми мавсими пурра дар парвариши пахтазор ва ҷамъоварии пахта машғул мебошанд, пас аз расидан ба синни 58 ва дар сурати доштани собиқаи касбӣ на камтар аз 25 сол. Инчунин гурӯҳи алоҳидаи кормандони соҳаи маориф мардҳо ҳангоми расидан ба синни 58 солагӣ ва занҳо ҳангоми расидан ба синни 53 дар сурати доштани собиқаи корӣ на камтар аз 25 сол. Гурӯҳи алоҳидаи кормандони соҳаи тандурустӣ низ ҳуқуқ ба гирифтани нафақаи касбӣ доранд ва мардҳо ҳангоми расидан ба синни 58, занҳо ҳангоми расидан ба синни 53 ва дар сурати доштани собиқаи касбӣ на камтар аз 25 сол. Инчунин гурӯҳи алоҳидаи ҳунарпешаҳои театр ва муассисаҳову коллективҳои дигари театру намоишгоҳҳо, варзишгарон бо варзиши касбӣ машғул буда, ҳангоми расидан ба синни муқарраршуда, яъне 58 барои мардҳо ва 53 барои занҳо, ҳангоми доштани на камтар аз 25 сол собиқаи корӣ ҳуқуқ доранд барои гирифтани чунин намуди нафақа муроҷиат кунанд. Ҳолатҳое ҷой дорад, ки дар сурати доштани на камтар аз нисфи собиқаи касбӣ давраи таъиноти пардохт аз маблағҳои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ барои ҳар ду солу 6 моҳи чунин корҳо мардҳо ва барои ҳар ду соли чунин корҳо занҳо ба муҳлати 1 сол аз синни нафақаи ниҳоӣ кам карда мешавад. Дар сурати доштани собиқаи касбӣ аз нисфи собиқа муқарраршуда камтар ё собиқаи нопурраи хизмати дарозмуддат нафақаи касбии ҳармоҳа таъин карда намешавад. Дар ин маврид баъди расидан ба синни ниҳоии нафақавӣ маблағи дар қисми махсуси суратҳисоби инфиродии шахси гумшуда бо тартиби муқаррарнамудаи қонунгузорӣ яквақта ба ин шахсон пардохт карда мешавад. Дар асоси рӯйхатҳову номгӯҳо ва бо назардошти баҳогузории шароити меҳнат дар ҷойҳои кории мушаххас, корфармо бо назардошти иттифоқи касаба номгӯи ҷойҳои кории дорои шароити махсуси меҳнати ташкилотро тартиб дода, бо санади меъёриҳуқуқии дохилӣ тасдиқ менамояд. Дар ҳолатҳое ки агар аз рӯи натиҷаи баҳогузории манбаи шароити меҳнат дар ҷойи кории мушаххас хусусиятҳои асоснок барои ворид намудани он ба номгӯи ҷойҳои кории дорои шароити махсуси меҳнат муқаррар ё тасдиқ карда нашавад, ин гуна ҷойи корӣ аз номгӯи мазкур хориҷ мегардад. Ба шахсони суғурташуда, ки дар як вақт ба нафақаи касбии пеш аз муҳлат ва дигар намуди нафақаи суғуртавӣ ё давлатӣ ҳуқуқ доранд, мувофиқи интихобашон як намуди нафақа таъин карда мешавад. Собиқаи касбӣ барои таъини нафақаи касбии пеш аз муҳлат аз рӯи солҳо ва моҳҳо пурра ҳисоб карда мешавад. Ҳисоби собиқаи касбии шахсони суғурташуда дар асоси маълумотҳои қисми касбии суратҳисоби инфиродии шахсӣ бо роҳи ҷамъ кардани давраҳое, ки барои онҳо саҳмҳои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ пардохт шудааст ва бо назардошти шартҳои пешбининамудаи қонунгузорӣ сурат мегирад. Донишҷӯёни азиз, мо саволи аввали мавзӯи имрӯзаро ба итмом расонидем. Акнун мегузарем ба баррасии саволи дуюм, яъне ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои субъектҳои нафақаи касбӣ. Дар муносибатҳои ҳуқуқи суғуртаи нафақаи касбӣ зикр намудан ба маврид аст, ки се субъект ширкат меварзанд. Ин бевосита шахси суғурташуда, яъне шахси воқеие, ки ба ӯ барои иҷрои корҳои шароитшон махсус саҳмҳои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ пардохт карда мешавад. Дуюм, суғуртакунанда корфармо, аз ҷумла шахси ҳуқуқӣ, ки намояндагии филиали онҳо ва соҳибкорони инфиродӣ, ки тибқи шартномаи меҳнатӣ корҳои шароитшон махсусро пешниҳод намуданд, саҳмҳои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбиро пардохт менамояд. Сеюм, муассисаи суғурта, яъне мақомоти ваколатдори давлатӣ, ки тибқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолиятро оид ба суғуртаи ҳатмии нафақавӣ амалӣ менамояд. Зикр намудан ба маврид аст, ки дар муносибатҳои суғуртавӣ ҳар яке аз ин субъектҳо дорои ҳуқуқ ва вазифаҳои мушаххас мебошанд. Масалан, шахси суғурташуда ҳуқуқ дорад аз суғуртакунанда дар бораи саҳмҳои пардохтшуда барои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ ва дигар маълумоти ба муассисаи суғурта пешниҳодшударо талаб намояд. Дар бораи дастрасии маълумот оид ба вазъи ҷории қисми касбии суратҳисоби инфиродиаш ба муассисаи суғурта муроҷиат намояд. Барои таъини нафақа ҳисоби маблағи суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ дар шакли нафақаи касбӣ дар давоми на дертар аз 5 сол баъди расидан ба синни муқаррарнамудаи нафақавӣ муроҷиат намояд. Дар сурати риоя нагардидани ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии худ бо шикоят аз рӯи фаъолияти суғуртакунанда ба муассисаи суғурта муроҷиат намояд. Дар сурати ба чораҳои андешидаи мақомот розӣ набудани шахси суғурташуда, ӯ метавонад ба суд муроҷиат намояд. Шахси суғурташуда, ки ба ӯ нафақаи касбӣ таъин карда шудааст, ӯҳдадор аст дар бораи ҳолатҳое, ки ба пардохти маблағи суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ таъсир мерасонанд, дар муҳлати на дертар аз як моҳӣ пас аз воқеъ шудани чунин ҳолат ба муассисаи суғурта хабар диҳад. Дар баробари шахси суғурташуда, суғуртакунанда низ ҳамчун субъекти муносибатҳои нафақаи суғуртавӣ дорои ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳо мебошад. Аз ҷумла суғуртакунанда ҳуқуқ дорад аз муассисаи суғурта дар бораи саҳмҳои воридшудаи суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ ва собиқаи касбии шахси суғурташуда маълумот талаб намояд. Суғуртакунанда дар баробари ҳуқуқаш ӯҳдадор аст Бо тартиби муқаррарнаи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ шароити меҳнатро дар ҷойҳои корӣ арзёбӣ намояд. Бо тартиби муқарраршуда номгӯи ҷойҳои кории шароиташ махсусро тасдиқ намояд. Саҳмияпулиҳои суғуртаи ҳатмии нафақаи касбиро саривақт ва тибқи муқаррароти қонун пардохт намояд. Дар бораи шахсони суғурташуда ба муассисаи суғурта барои ба ҳисобгирии қисми касбии суратҳисоби инфиродӣ маълумоти зарурӣ пешниҳод намояд. Ба шахси суғурташуда дар бораи саҳмияпулиҳои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ ҳисобкарда ва пардохтшуда, инчунин дар бораи собиқаи касбӣ маълумот пешниҳод намояд. Дар сурати пеш аз омадани ҳолатҳое, ки ба ҳуқуқи шахси суғурташуда барои гирифтани нафақаи касбии пеш аз муҳлат, яъне пардохти он таъсир мерасонанд, дар муҳлати на дертар аз як моҳи пас аз ба вуқӯъ омадани чунин ҳолат ба муассисаи суғурта хабар диҳад. Ва муассисаи суғурта низ дорои вазифаҳои мушаххас мебошад, ки имрӯз қонунгузорӣ пешбинӣ менамояд. Аз ҷумла муассисаи суғурта вазифадор аст ҷамъоварӣ ва ба ҳисобгирии саҳмҳои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбиро таъмин намояд. Индексатсияи маблағҳои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбии шахсони суғурташударо, ки дар қисми касбии суратҳисоби инфиродӣ ба ҳисоб гирифта шудаанд, бо назардошти даромадҳо аз ҷобаҷогузории онҳо таъмин намояд. Ба шахсони суғурташуда дар бораи вазъи кунунии қисми касбии суратҳисоби инфиродии онҳо ва бо суғуртакунанда оид ба саҳмияпулиҳои воридшудаи суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ, инчунин собиқаи касбии шахсони суғурташуда маълумот пешниҳод намояд. Тартиб ва шартҳои ташаккулёбӣ, нигоҳдорӣ, ҷобаҷогузорӣ ва сармоякунонии маблағҳоро, ки аз ҷониби суғуртакунандагон барои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ пардохт гардида, муайян намояд. Устувории молиявӣ ва тавозуни низоми суғуртаи ҳатмии нафақавии касбиро таъмин намояд. Назорати риояи қонунгузории низоми суғуртаи ҳатмии нафақавии касбиро дар корхона, муассиса ва ташкилотҳои дигар таъмин намуда, барои риоя нагардидани талаботи қонунгузорӣ, шарт ва муҳлатҳои шартномаҳои байни муассисаи суғурта ва суғуртакунандагон басташуда, дар доираи ваколатҳои худ чораандешии зарурӣ андешад. Ҷойгиркунонии даромадҳои маблағҳои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбиро дар коғазҳои қиматнок ва депозитҳои бонкӣ таъмин намояд. Маблағи суғуртаи ҳатмии нафақавии касбиро танҳо барои мақсадҳои пешбининамудаи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ истифода барад. Маблағи нафақаҳои касбиро ҳисоб, таъин ва пардохт намояд. Дигар талаботҳои пешбининамудаи қонунгузориро риоя кунад. Яъне аз баррасии саволи дуюм маълум мегардад, ки ҳар се субъекти муносибатҳои нафақаи касбӣ аз ҳуқуқ ва вазифаҳои муайян бархурдор мебошанд. Акнун мегузарем ба баррасии саволи сеюм ва ниҳоии мавзӯи имрӯза, яъне андозаи нафақаи касбӣ ва тартиби ҳисоби он. Андозаи нафақаи касбӣ аз ҷониби мақомоти ваколатдори давлатӣ оид ба таъини нафақа аз рӯи маблағҳои андӯхташудаи нафақавие, ки ба манфиати шахси суғурташуда ташаккул ёфтаанд, бо назардошти давомнокии воқеии давраи нафақавии пеш аз муҳлат бо роҳи тақсим кардани маблағҳои андӯхтшудаи нафақавӣ аз рӯи маълумотҳои қисми касбии суратҳисоби инфиродӣ ба шумораи моҳҳои давраи нафақавии пеш аз муҳлати шахси суғурташуда ҳисоб карда мешавад. Андозаи нафақаи касбие, ки аз ҳисоби маблағҳои суғуртаи ҳатмии нафақавӣ пардохт мешавад, ҳар сола на дертар аз 31 март бо назардошти бақияи маблағҳо дар охири соли тақвимии гузаштаи дар қисми касбии суратҳисоби инфиродии шахси суғурташуда инъикос ёфта тасҳеҳ карда мешавад. Нафақаи касбӣ ҳар сол дар моҳи апрел бозҳисобӣ карда мешавад. Андозаи нафақаи касбӣ бо роҳи тақсим кардани бақияи маблағҳои дар қисми касбии суратҳисоби инфиродӣ андӯхтаи шахсони суғурташуда ба шумораи моҳҳои боқимондаи давраи нафақавии пеш аз муҳлат муайян карда мешавад. Нафақаи касбӣ пеш аз муҳлат ба шахсони суғурташуда, ки доимӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон иқомат мекунанд, аз ҷониби мақомоти ваколатдори давлатӣ оид ба таъини нафақа таъин карда мешавад. Шахси суғурташуда метавонад барои таъини нафақаи касбӣ дар вақти дилхоҳ пас аз ҳуқуқ пайдо кардан ба ин намуди нафақа, вале на дертар аз як моҳ пеш аз моҳи расидан ба синни нафақавии ниҳоӣ муроҷиат намояд. Ариза барои таъини нафақаи касбӣ пеш аз муҳлат ба мақомоти ваколатдори давлатӣ оид ба таъини нафақа дар ҷойи истиқомати муроҷиаткунанда дода мешавад. Бо ариза барои таъини нафақаи касбӣ пеш аз муҳлат чунин ҳуҷҷатҳо бояд замима карда шаванд, аз ҷумла нусхаи шиноснома, шаҳодатномаи суғуртаи нафақавӣ, маълумотнома аз ҷойи истиқомат, 2 дона расми андозаи 3 ба 4. Мақомоти ваколатдори давлатӣ оид ба таъини нафақа ӯҳдадор аст, ки дар муддати 30 рӯзи баъди қабули ариза масъалаи таъини нафақаи касбӣ пеш аз муҳлатро баррасӣ намуда қарор барорад. Нафақаи касбӣ пеш аз муҳлат аз моҳи минбаъдаи пас аз моҳе, ки ариза дар бораи таъини он қабул карда шудааст, таъин карда мешавад. Ҳангоми рад гардидани ариза барои таъини нафақаи касбӣ пеш аз муҳлат дар қарор сабабҳои рад гардидани таъини нафақа пурра нишон дода мешаванд. Мақомоти ваколатдори давлатӣ оид ба таъини нафақа вазифадор аст, ки дар давоми 10 рӯзи баъди қабули чунин қарор аз натиҷаи он аризадиҳандаро огоҳ намояд. Нафақаи касбӣ пеш аз муҳлат аз ҷониби мақомоти ваколатдори давлатии ҷойи истиқомати нафақагир барои моҳи ҷории тақвимӣ пардохт карда мешавад. Пардохти нафақаи касбӣ пеш аз муҳлат дар давраи машғул будани шахси суғурташуда дар ҷойи корӣ, ки ба рӯйхатҳо ё номгӯи ҷойи кории дорои шароити махсуси меҳнат ворид карда шудааст, қатъ мегардад. Ҳангоми пайдо гардидани ҳолатҳое, ки муваққатан қатъ кардани пардохти нафақаи касбӣ пеш аз муҳлатро тақозо менамояд, машғул будан дар ҷойи корӣ, ки ба рӯйхатҳо ё номгӯи ҷойҳои корӣ дорои шароити махсуси меҳнат ворид карда шудаанд, гирифтани дигар намуди нафақаи суғуртавӣ ё давлатӣ, подоши ҳармоҳаи пулӣ ё дигар ҳолатҳои тибқи қонунгузорӣ пешбинишуда ё пурра қатъ гардидани пардохти он дар ҳолатҳои ба охир расидани давраи нафақавӣ пеш аз муҳлати шахс суғурташуда, фавти шахси суғурташуда, пардохти нафақа аз моҳи баъди моҳи чунин ҳолат пайдо гардида муваққатан ё пурра қатъ мегардад. Пардохти нафақаи касбӣ пеш аз муҳлат дар моҳи ояндаи пас аз моҳе, ки ҳолат тағйир ёфт, он бо пардохти нафақа таъсир расонда буд, аз нав барқарор карда мешавад. Дар сурати мавҷуд будани аз нисф ками собиқаи касбӣ, маблағи андӯхти нафақавӣ дар қисми касбии суратҳисоби инфиродии шахси суғурташуда гумшуда баъди расидани ӯ ба синни ниҳоии нафақавӣ яквақта пардохт карда мешавад. Ба шахсони суғурташудае, ки пас аз расидан ба синни ниҳоии нафақавӣ дар қисми касбии суратҳисоби инфиродии шахсии онҳо андӯхтҳои нафақавӣ боқӣ мондааст, нафақаи касбии иловагӣ таъин карда мешавад ва андозаи нафақаи касбии иловагӣ бо роҳи тақсим намудани маблағҳои андӯхтшудаи нафақавие, ки дар қисми касбии суратҳисоби инфиродии шахси суғурташуда боқӣ мондааст, бо шумораи моҳҳои давраи пардохти эҳтимолӣ муайян карда мешавад. Нафақаи касбии иловагӣ ҳамчун қисми захиравии нафақаи суғуртавӣ ҳисоб ва пардохт карда мешавад. Ариза оид ба таъини нафақаи касбии иловагӣ бо замима намудани ҳуҷҷатҳои пешбинигардида ба мақомоти ваколатдори давлатӣ оид ба таъини нафақа дар ҷойи иқомати нафақагир пешниҳод карда мешавад. Дар сурати пайдо шудани ҳолатҳое, ки пурра қатъ гардондани пардохти нафақаи касбии иловагиро талаб менамоянд, ба монанди ба охир расидани муҳлати пардохти нафақа, фавти шахси суғурташуда, пардохти он аз моҳе, ки баъди моҳи пайдо гардидани Чунин ҳолатҳо оғоз мешавад, қатъ мегардад ва дар Ҷумҳурии Тоҷикистон назорат аз рӯи дурустии таъин ва пардохти нафақаи касбӣ аз ҷониби мақомоти ваколатдори давлатӣ бо тартиби муқаррарнамудаи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла санадҳои меъёрии ҳуқуқие, ки имрӯз Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шакли қарор қабул кардааст, ба роҳ монда мешавад. Шунавандагони азиз, имрӯз мову шумо мавзӯи даҳуми фанни ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ, яъне нафақаи касбиро мавриди баррасӣ қарор додем ва масоили мафҳум ва намудҳои нафақаи касбӣ, ҳуқуқ ва ӯҳдадории субъектҳои нафақаи касбӣ, андозаи нафақаи касбӣ ва тартиби ҳисоби онро баррасӣ намудем. Ташаккур ба диққататон. Хайр, то мавзӯъҳои оянда.